дастмолу дастурхон, рӯймолу пойпӯш ва кифҳои гулдузӣ. ҳулия барои духтарони қадрасаш ҷиҳози арӯсӣ омода мекунад. Ин гулдузиҳое ки Ҳулия Илдирим омода мекунад, ҳунари қадимӣ дар шаҳри Ғозиёнтепаи Туркия аст. ин як анъанаест ки қабл аз издивоҷи ҳар духтар модар онро омода карда дар сандуқи арӯсии духтараш гузорад. мо аз хурдӣ медидем ки чӣ гуна модаронамон барои духтарон дарсдӯзӣ мекарданд. ман аз аввал он қадар зиёд намедухтам, аммо ҳозир корам зиёдтар шудааст, зеро духтаронам бузург шуда истодаанд. 2 духтар дорам. чанд сол пас баъде ки онҳо оиладор мешаванд, ба онҳо ҳамчун ҷиҳози арӯсӣ туҳфа мекунам. барои ман низ модарам духта буд, аммо он замон духташ фарқ мекард. ҳозир мо кӯшиш мекунем ки ба таври замонавӣ омода кунем. чунин ҳунари қадимӣ дар бархи манотиқи Тоҷикистон ҳам ҳифз шуда манзили наварӯсонро ором медиҳад. ва ин ҳунари қадимӣ аз модарон ба духтаронашон ба мерос гузошта мешавад. анъанае ки дар шаҳри Ғозиёнтепаи Туркия низ роиҷ аст. дар ин ҷо занон аксаран ҷиҳози арӯсии духтаронашонро худ таҳия мекунанд ва ба қавле ҳангоми таҳияи он барои духтаронашон бахти сафед талаб мекунанд. ҳама ин корро мекунанд ва касе кӯшиш ҳам намекунад ки чизеро тағйир диҳанд. ин аз замони империяи Усмонӣ боқӣ мондааст. шояд ҷиҳозе ки он вақт меоварданд каме тағйир ёфтааст, аммо дигар ҳама анъанаҳо боқӣ мондааст. масалан солҳои қаблӣ ин чиз ҳатмӣ буд, аммо феълан вазъи молиявиро ҳам ба инобат мегиранд. ҳамчунин хоҳиш ё вазъи молиявӣ, яъне маҷбурӣ нест, аммо аввал ин чиз ҳатмӣ буд. ин духтаҳо ҳамчун ҷиҳози ҳатмии арӯсӣ бурда мешуд. бо гузашти замон ҳунарҳои мардумӣ аз ҷумла чунин гулдузиҳо омехта ба мӯди замонавӣ ва ба шакли муосир таҳия мешаванд. барои зинда нигоҳ доштани анъанаҳои миллӣ дар Ғозиёнтепа мақомоти маҳаллӣ ҳам ба занон кӯмак мекардаанд. ҳукумат ин ҷо барои занону духтарон ройгон духтану пухтанро меомӯзад. масалан шумо меравед ва курсҳои махсусро мегузаред, яъне ягон баҳона надоред ки аз ин кор балад нестам. ин албатта ба хоҳиши шумо бастагӣ дорад. ин гуна ҳунарҳои мардумӣ ба гуфтаи сокинони Ғозиёнтепа хоси минтақаҳоест ки аз пойтахт дуртар зиндагӣ мекунанд ва барои ҳифзи ҳунару фарҳанги гузаштагон талоши бештар доранд. ҳулия мегӯяд шояд чунин дастидӯзиҳо барои доимӣ дар зиндагии духтаронашон кор наояд, вале аз ин роҳ мешавад расму анъанаҳои милливу қадимияшонро ба наслҳои оянда ба мерос гузоранд.